таҳияи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 яке аз иқдомҳои муҳими мамлакати мо дар самти ҳалли мушкилоти обу иқлим арзёбӣ мегардад. маблағгузории иҷрои нақшаи амали барнома дар доираи маблағҳои пешмегардаи буҷети давлатӣ, сарчашмаҳои сармоягузории дохилию хориҷӣ, бахши хусусӣ ва дигар сарчашмаҳое ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон манъ накардааст, амалӣ карда мешавад. барои мунтазам муайян намудани рафти сабзиши ниҳолҳо низоми мониторинг ва арзёбӣ ҷорӣ карда мешавад ки он аз ҷониби Кумитаи ҳифзи муҳити зист бо истифода аз усулҳои муосир ташкил ва таъмин мегардад. мусаллам аст ки ҳамасола чун анъана дар айёми бедоршавии табиат барои ободӣ, сарсабзӣ, шукуфоӣ ва кабудизоркунии кӯчаю маҳал, гулгашту хиёбонҳо ва боғу майдонҳо, талу теппаҳо маъракаи оммавии ниҳолшинонӣ оғоз мегардад. дар шаҳри Ҳисор бо ибтикори Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ҳашари умумӣ баргузор гардида дар майдони 1.5 гектар ниҳоли дарахти павлония шинонда шуд. павлония ё дарахти одам асрҳо бод дар Япония бо номи кири ҳаёт парвариш мешуд. ниҳоли дарахти павлония зуд инкишофёбанда буда соли то 3-5 метр қад мекашад. баъд аз буридан ба тезӣ барқарор шуда то 70-100 сол нашъунамо мекунад. диаметри танаи он ба 1 метр ва қадаш вобаста ба шароит то 28-30 метр мерасад. дар заминҳои камов ва дар заминҳои хокашон ғизоноку сернам зуд қад мекашад. 1 гектари он дар соли сеюм то 100 тонна биомасса медиҳад. иқлим ва обу ҳавои Тоҷикистон барои парвариши ин навъи дарахт мутобиқ буда солҳои охир дар аксар шаҳру ноҳияҳои мамлакат шинондан ва парвариши он ба роҳ монда шудааст. павлонро аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ворид намудем. аввалин маротиба ворид кардем. ин ниҳоли яксолаи он буд. мо аз решаи он боз кӯчот яъне қаламча ҷудо карда гирифта худамон риз парвариши онро баро мондем. ин баъда мо ният дорем ки аз боғи модарии павлония решаи он ки аз ҷиҳати вегетативӣ сабзиш меовард, аз ҷиҳати реша қаламчаи решагӣ мо онро аз боғи модарии худи павлония ки дар назди бахш ташкил намудем оянда зиёд намоем ки бениҳоят гули он ва соягии он ба шаҳрҳо бениҳоят як зеби зиннати хушрӯ медиҳад. гули он барои парвариши сояи занбори асалпарварӣ ҳам як фоидаи муфид ки дорад. мин баъда мо дар кӯчаҳо дар боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ шинондани ин дарахти зеборо ба роҳ мемонем. павлония аз лиҳози иқтисодӣ даромаднок буда чӯбу тахтаи павлония нисбатан сабук бошад ҳам аз дигар чӯбҳо сахттар аст. дар баробари ин каж намешавад ва хатари оташангезиаш хеле камтар мебошад. аз ҳамин сабаб японҳо барои ҳифзи либосу ашёи қиматбаҳо, китобу ҳуҷҷатҳои муҳим сандуқи аз чӯби павлония сохташударо истифода мебаранд. чӯби павлония барои кандакорӣ низ қулай мебошад. онро барои сохтани дару тиреза, ҷевон, диван ва ғайра васеъ истифода мебаранд. парвариши он барои хоҷагиҳои чорводорӣ низ муфид хоҳад буд, зеро аз соли нахуст метавон баргҳои дарахти наврустаро интихобан ба сифати хӯроки чорво истифода бурд. талабот ба чӯбу тахта, сӯзишворӣ, хӯроки чорво, асали шифобахш ва ҳавои тоза дар ҷаҳон то рафт бештар мешавад. барои дастрасӣ ба ин неъматҳо ҳукумати кишварҳо кӯшиши зиёд ба харҷ медиҳанд то майдони дарахти павлонияро зиёд намоянд. бо мақсади истифодаи самараноки замин дар сурати парвариши ин дарахт дар Тоҷикистон метавон миёни қатори дарахтон 2-3 соли аввал гандум, ҷав, ҷуворимакка, лӯбиё, пахта, нахӯд, тарбузу харбуза кишт кард. солҳои минбаъда ба гирифтани асал ва фурӯши шоху баргҳои он метавон даромади бештар ба даст овард. аз тарафи дигар парвариши павлония хокро аз бодхӯршавӣ, эрозия ҳифз намуда ҳаворо тоза мекунад. яке аз хусусиятҳои дигари дарахти павлония дар он аст ки аз сабаби дар бисёр шаҳрҳо бинобар зиёд будани нақлиёти бо сӯзишвории ҳаракаткунанда, корхонаҳои саноатӣ, нерӯгоҳҳои ҳароратӣ, инчунин зиёд будани аҳолӣ ҳаво аз меъёр зиёд ифлос мешавад. як дарахти павлония метавонад соли 22 кило гази карбонатро фурӯ бурда 6 кило оксиген ҷудо намояд. мувофиқи ҳисоби олимон 10 гектар боғи павлония қариб
300 тонна гази карбонатро фурӯ бурда 1000 тонна чангу ғуборро ба худ мекашад. дар ҳоле ки сол то сол миқдори хокбориш зиёд шуда истодааст, бо ёрии бунёди майдони Павлония метавон ҳавои шаҳрҳоро тозаю беғубор нигоҳ дошт. вобаста ба ин хусусиятҳояш дарахти Павлонияро фабрикаи оксиген низ меноманд. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи рушди Павлония соли 2024-28 қабул гардид ки дар асоси ин барномаҳо муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷагин тасмим гирифт ки зиёда аз 200 гектар ҷангалҳоро бунёд ва зиёда аз 400 гектар ҷангалҳоро барқарор намояд. дар шаҳри Панҷагин бо дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори аввал ба тариқи омӯзишӣ зиёда аз 20 000 беғ Павлония шинондем ки имрӯз нашр намои қариб 90%-ро ташкил медиҳад. яке аз бартариҳои дигари Павлония дар он аст ки баргҳои калону серғизо дорад. ғизонокии он ба ғизонокии сифати инучқа наздик аст. барги сабзаш то 20% ва баргҳои хазонгашташ то 12% моддаҳои фоиданок дорад. барги Павлония барои гов ва гӯсфанду буз иштиҳоовар мебошад. аз 1 гектар Павлония дар як сол то 35-40 тонна хӯроки чорво гирифтан мумкин аст. давомнокии гулкунии Павлония 6 ва ё 8 ҳафтаро дар бар мегирад. гули Павлония дар баробари зебо буданаш барои гирифтани асали хушсифат низ муфид аст. аз ҳар 1 гектар боғи Павлония то 1 тонна асали хушсифат гирифтан мумкин аст. барои парвариши дарахти Павлония ва дигар намуди дарахтон тибқи талаботи барномаи давлатии кабуди зоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 таъсиси ниҳолхонаҳо мебошад. мақсад аз бунёди ниҳолхонаҳо дар ҳудуди маҳал парвариши ниҳолҳо ва мутобиқ гардондани онҳо ба иқлим ва обу ҳавои ин ва ё он маҳал, ҳамчунин таъмини шаҳру ноҳияҳо бо ниҳоли дарахтон мебошад. дар шаҳри Ҳисор барои парвариши дарахтони сояафкану ороишӣ ва махсусан дарахти Павлония ниҳолхона таъсис дода шудааст. ҳолати ниҳолхонаи шӯъба то имрӯз зиёда аз 30 000 беғ ниҳол парвариш карда шудааст. дар соли 2026 аз ҳисоби ниҳолхона 1500 беғ ниҳол дар ҳудуди шаҳри Ҳисор шинонида шудааст. дарахтони Павлония ки дар маъракаи ниҳолшинонӣ дар ҳудуди шаҳри Ҳисор шинонида шудааст, ин ниҳолҳо аз ҳисоби ниҳолхонаи шӯъбаи ҳифзи муҳити зист ки соли 2024-25 парвариш мекарданд шинонида шудааст. ниҳолҳои дар 2025 шинонида шуда дар вақти гузарондани инвентаризатсия тақрибан 23% ниҳолҳо шинонида шуда хуш шудаанд. оиди ниҳолҳои хушшуда ки вобаста ба ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия буданд, нисбати шахсони масъул протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда чораандешӣ намуда. барои сабзиши мӯътадил ва рушду нумӯи дарахтон ва гулу бутаҳои ороишӣ корҳои агротехникӣ дар ҳудуди боғ гузаронида шуд. дар вақту соати муайян гардида тамоми дарахтоне ки бояд корҳои кимиёвӣ гузаронида мешуд мо гузарондем, корҳои агротехникиро гузарондем, нуриҳои минералиро додем ва айни замон дар ин сам корбарӣ рафта истодааст. бо мақсади амалӣ намудани бандҳои дар барномаи давлатии кабуди зоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои то давраи соли 2040 ва марҳилаи аввали он барои солҳои 2025-2027 дар шаҳри Ҳисор корҳои назаррас ба иҷро расидаанд. аз рӯи нақшаи пешбинӣ намудаи шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳр, ҳар як ҷамоати деҳот ва ташкилоту муассисаҳо новобаста ба шакли моликият бояд дар ин иқдоми сабзкории мамлакат ширкат намуда дар сабзу хӯрам гардондани муҳити зист саҳмгузорӣ намоянд. дар шафати роҳҳои автомобилгард ва кӯчаю гулгаштҳои шаҳр шумораи зиёди дарахтони ороишию сояафкан шинонда шудааст. طبق برنامه دولتی کبودی زورکنی تا سال 2040 در حدود شهر حصار
ба нақша гирифта шуда буд 15000 аз тарафи ҷамоати шаҳраку деҳотҳои шаҳри ҳисор. дар соли 2025 42920 бех ниҳолҳои ороишӣ, сояафкан ва мевадиҳанда шинонида шудааст, ки ҳамаи онҳоро барои нигоҳ доштан дар ҳолати кабудзоркунӣ ба ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри ҳисор вобаста карда шудаанд. барои соли 2026 20000 ба нақша гирифта шудааст ва айни замон то 20 январи соли 2026 дар ҳудуди шаҳри ҳисор 5300 бех ниҳолҳои ороишӣ шинонида шудааст. дар ҳудуди шаҳри ҳисор аз рӯи чорабиниҳои оид ба кабудизоркунӣ ба нақша гирифта шуда дар доираи барномаи кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои то давраи соли 2040 ва марҳилаи аввали он барои солҳои 2025-2027 раванди корҳои ободонӣ ва кабудизоркунӣ дар соли 2026 низ аз рӯи нақша идома ёфта дар ҳудуди шаҳраку деҳот, шафати роҳҳои автомобилгард, гулгашту хиёбонҳо шинондани дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ ва гулу гулбутаҳо идома дорад. сабзу хӯрамгардонии муҳити зист агар аз як тараф ба тозагии ҳавои атмосфера мусоидат намояд, аз ҷониби дигар ҳусни кӯчаю гулгаштҳо ва боғу майдонҳоро зебо, сарсабзу хуррам мегардонад. кормандони шӯъбаи фарҳанги шаҳр низ барои ободонӣ ва тозаю озода нигоҳ доштани майдончаҳо ва гирду атрофи бинои шӯъбаи фарҳанг корҳои назаррасро ба иҷро расонидаанд. ҷиҳати татбиқи бандҳои дахлдори барномаи давлатии кабудизоркунӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон айни замон дар шӯъбаи фарҳанги шаҳри ҳисор ва муассисаҳои зертобии он корбарӣ бо маром идома дорад. махсусан дар соли 2025 мо зиёда аз 150 адад дарахтони ҳамешасабз ва дарахтони нодир дар ҳудуди боғи фарҳангу фароғатӣ ва муассисаҳои зертобии он дар мавсими ниҳолшинонӣ шинонидем ва айни замон дар мавсими ниҳолшинонии соли 2026 то имрӯз зиёда аз 50 адад дарахтҳои ороишӣ, сояафкан ва ҳамешасабз дар ҳудуди боғи фарҳангу фароғатӣ шинонида шудааст ва дар рӯзҳои наздик боз зиёда аз 100 адад дарахтҳои сояафкан ба муассиса дастрас карда мешавад ва шинонида мешавад. қабули чунин барнома албатта саривақтӣ ва аз манфиат холӣ намебошад. новобаста аз ташкилоту муассисаҳо бояд ҳар як шаҳрванд, ҳар як сокини ҷумҳурии Тоҷикистон барои ободу зебо гардонидан ва сарсабзу гулшукуфон гардонидани ҳар як гӯшаи ҷумҳурии Тоҷикистон бояд саҳми арзандаи худро гузоранд. ҳар як шахс бояд дар оилаи худ, назди хонаи худ, назди муассисаи худ бояд ба кабудизоркунӣ ва шинонидаи дарахтҳои ороишӣ, мевадиҳанда, сояафкан ва гулу бутаҳои ороишӣ таваҷҷӯҳи асосӣ диҳанд, то ин ки мо дар ҳамин муҳлати муайянгардида дар ҳақиқат ва воқеан ҳам Тоҷикистони азизамонро ба кишвари воқеан сабз табдил дода бошем. муассисаи давлатии ободонӣ ва кабудизоркунии шаҳри ҳисор барои ободу зебо ва сарсабзу хӯрам гардондани кӯчаю гулгаштҳои дохили шаҳр пайваста корбарӣ намуда, дар мавсими ниҳолшинонӣ нақшаи ба зимма доштаашонро ба пуррагӣ ба иҷро мерасонад. тибқи нақша чорабинои мақомоти иҷроии ҳукумияти давлати шаҳри ҳисор ки бевосита барномаи кабудизоркунӣ қабул гардидааст, дар ин давра яъне дар соли 2025 мо дар назар дорем муассиса барои сабзу хӯрамгардонии ҳудуди шаҳр як қатор корҳоро ба анҷом расонидаанд ва инчунин барои соли 2026 бошад тибқи нақшаи барномаи кабудизоркунӣ дар шаҳри ҳисор 20000 ниҳолҳои ороишию мевадиҳанда сояафкан бояд ки шинонида шавад ва ин корҳо бо маром идома дорад ва бо боварӣ комил гуфта метавонем ки дар шаҳри ҳисор барои сабзу хӯрамгардонӣ аллакай муассиса чӣ тавре ки шумо дида истодед бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳукумияти давлати шаҳри ҳисор дар арафаи шинонидани гулҳои лола ва инчунин гулҳои садбарг ва барои шинонидани дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ корҳои
назаррасро ба анҷом расонда истодаанд. табиат ва обу ҳавои тоҷикистон барои парвариш ва инкишофи тамоми намуди наботот мутобиқ аст. исботи инро мо дар маркази хизматрасонии шаршараи шаҳри ҳисор бо чашми сар дидем ва ин манзара ва табиати зиндаю дар фасли зимистон сарсабзу хуррамро рӯи навор овардем. дар ин як гӯшаи сарсабзи табиат номгӯи зиёди дарахтони нодир, гулу гулбутаҳо парвариш ва нигоҳубин меёбанд ки кас аз тамошои ин гӯшаи афсонавӣ ҳеҷ сер намегардад. бо дастури ҳидоятҳои ҷаноби олӣ мо тасмим гирифтем ки дар шаҳри ҳисор як маркази хизматрасонии боғи зимистонаи шаршара бунёд намоем. дар боғ зиёда аз 250 намуд гулу гиёҳҳои сояафкану ороишӣ вуҷуд дорад ки бештари онҳоро аз давлатҳои хориҷа оварда шуда дар давлати худо мутобиқ қара ҷои худо монда мехоҳем ки оянда ҳамина зиёд карда ба мардум пешниҳод кунем. ободонӣ ва сарсабзию шукуфои ҳар як гӯшаи ватан рисолати ҷонии ҳар як шаҳрванд ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ барои иҷрои ин рисолати ватандорӣ ҳамагон бояд масъул бошанд.